рӯзе хонум аз шавҳараш пурсид: азизам, кадом рангро бештар дӯст дорӣ? Шавҳар гуфт: ранги сиёҳро бисёр дӯст дорам. хонум рафт, ҳиҷоби сиёҳ пӯшид ва ба назди шавҳараш омада гуфт: чӣ гуна маълум мешавам? Шавҳар чашмони хонумашро бусиду гуфт: мисли фариштаҳо маълум мешавӣ. Чанд вақт баъд хонум ҳиҷоби сафеде пӯшид ва омада аз шавҳараш пурсид: чӣ гуна маълум мешавам? Шавҳар бештар аз қабл тавсифаш кард. хонум ҳайрон шуду пурсид: магар нагуфта будӣ, ки ранги сиёҳро бештар дӯст дорӣ? вале ҳар рангеро ки пӯшидам, бештару бештар тавсифам кардӣ. шавҳар табассум карду гуфт: азизам, рангаш барои ман муҳим нест. муҳим барои ман худи ҳиҷоб аст, ки ҳар гоҳи ба он мебинамад, бисёр зебо маълум мешавӣ.